хадамоти давлатии назорат ва танзим дар соҳаи нақлиёти душанбе муҷаввизи 7 ширкати мусофирбарии микроавтобусҳо дар пойтахти тоҷикистонро қатъ кардааст. дар зимн муассисаи давлатии коммуналии душанбе нақлиёт хадаматрасон ин ширкатҳоро аз ҳаққи мусофиркашонӣ дар теъдоде аз хатсайрҳои пойтахт маҳрум карда, масъулиятро ба ӯҳдаи ширкатҳои дигари мусофирбарӣ гузоштааст. баъзеҳошон баъзе технологияи худро надоштанд. баромади воситаҳои нақлиётро сари вақт таъмин карда наметавонистанд. аз сабаби надоштани он баъзе техникии модди техникӣ хизматрасонаи техникии рақами 1 ва 2 мавсимиро иҷро карда наметавонистанд. бо ҳамин сабаб фаъолияташон қатъ карда шуд то ҳамин талаботҳо ёки ҳамин қоидаҳоро ба ҷо оварданд. аксари ширкатҳои мусофирбарие ки аз муҷаввизи мусофиркашонӣ дар хатсайрҳои пойтахт маҳрум шудаанд, вуҷуди камбудӣ дар фаъолияташонро рад намекунанд. аммо мегӯянд, агар ба онҳо барои рафъи камбудиҳо муҳлат медоданд, ислоҳ мекарданд. аз ҷумла ширкати шоҳрои Бадахшон барои истифодаи мусофирбарон дар хатсайри шумораи 1 барои доимӣ аз муҷаввиз маҳрум карда шуд. камбудиҳо аз тарафи шаҳрвандо буданд, аз тарафи нарасидани мошин, аз тарафи умуман баъд мо хатсайро дарозтар кардем, тарафи 9 километр кардем. ба ҳамин хотир камтар бо норӯзигӣ баён шуд аз тарафи худи шофёро, ронандаҳо. ба ҳамин хотир аз мо вай карданд. бале, аз ширкати мо боздошт карданд хатсайро. мусофиронро камбуди мусофиркашонҳо, махсусан микроавтобусҳо дар баъзе хатсайрҳо ва риоят нашудани талаботи мусофирбарӣ нороҳат кардааст. Пассажиров много берут, да. И дальше жарко, дышать нечем. И еще вот. Мне кажется, даже на троллейбусах государственных этих лучше ехать, ездить, чем сейчас вот в этих маршрутках забивают народу. Ҳавои гарм, кондитсионер. ҳавои гарм яхриш дорад, яхриш надорад. Муносибати шофёрос ронандаҳои мусофирбарони микроавтобусҳо мегӯянд, аксар маврид онҳо талош мекунанд талаботи мусофирбарӣ дар ҷодаҳои пойтахтро риоят кунанд. аммо дар соатҳои сермусофир баъзан маврид бо иллати камбуди нақлиёт мусофирон иҷборан ба мошинашон савор мешаванд. خیلی حالت‌های میشود که ما خود هم مسافران رو میفهمونیم که برادر از معیار زیادتر ممکن نیست سوار شدن شما میگوید رفت کار خود رو که ما دیر کرده ایستادیم، به درس دیر میکند، به کار دیر کرده ایستادیم و بو میفهمونیم که این خفاگیش اومده رسیده ایستاده است، مرحمت وایش دست ورشین نیدم و باید همین تستر رویم، تستر رسیم گفته مجبورن خود سوار میشوند. таи моҳҳои ахир дар хатсайрҳои душанбе тағйирот ворид карда шуд. ҳаракати микроавтобусҳои мусофирбар дар баъзе хиёбонҳои душанбе манъ гардид. аммо бо иллати пеш омадани мушкилот дар равои мусофирон ҳаракати микроавтобусҳоро дар ин хатсайрҳо иҷозат доданд. феълан ҳамарӯза дар хатсайрҳои душанбе 160 адад автобус, 73 адад троллейбус, 28 адад микроавтобуси бахши коммуналӣ ва 1990 микроавтобусҳои бахши хусусӣ фаъолият мекунанд. ҳукумати шаҳри душанбе дар чанд моҳи пеш 40 адад автобусҳои мусофирбар барои хатсайрҳои пойтахтро ворид кард ва тасмим аст дар чанд муддати баъд 24 адад автобусро барои мусофиркашонӣ аз хориҷи кишвар харидорӣ кунад.